тамошобинон муҳтарам, чӣ хеле бисёр аз шумо хоҳиш карда будед ки нархи бензинро дар баъзе давлатҳо бифаҳмед ва инак вақташ расид ки мо барои шумо 10 давлатро номбар мекунем ки арзонтарин бензини рӯи дунё дар ин давлатҳо мебошад ва 10 давлатро номбар мекунем ки нархи бензинашон хеле гарон аст. Марҳамат, то охири видео бо мо ҳамроҳ бошед ва танҳо шумо дар ин видео мефаҳмед инҳоро. салом алайкум, лайк TGK тақдим мекунад. Бо мо бошед ва обуна шавед, лайкро фаромӯш накунед. тамошобинон муҳтарам, дар видеои имрӯза мо нархи бензинро ба доллар ба шумо мефаҳмонем. Марҳамат, тамошо кунед, ба шумо тамошои бо фароғат. инак дар ҷои даҳум Россия мебошад ки Россия аз худаш коркарди нефт дорад ва на он қадар бензинаш дар дунё гарон мебошад. нархи бензин I95 1 литраш 67 сент мебошад. дар ҷои нуҳум Покистон мебошад ки Покистон яке аз давлатҳои қашоқтарини рӯи дунё ба ҳисоб меравад ва аз худаш истеҳсоли нефт надорад. аз дигар давлатҳо газу бензинашро дастрас менамояд. нархи бензин I95 1 литраш 61 сент мебошад. дар ҷои ҳаштум Индонезия мебошад ки Индонезия аз худаш коркарди нефт дорад ва яке аз давлатҳои арзонтарин дар нархи бензин мебошад. нархи бензин I95 1 литраш 59 сент мебошад. дар ҷои ҳафтум Нигерия мебошад ки Нигерия яке аз давлатҳои арзонтарин дар нархи бензин мебошад ва 75% ҳукуматаш аз рӯи ҳамин коркарди нефташ зиндагӣ мекунанд. нархи бензин I95 1 литраш 46 сент мебошад. дар ҷои шашум Объединенис Арабский Эмират яке аз арзонтарин давлатҳо дар нархи бензин мебошад ва коркарди нефташ яке аз бонуфузтарин дар дунё ба ҳисоб меравад ва метавонад бо ихтиёри худаш ба нархи арзон ба фурӯш барорад. нархи бензин I95 1 литраш 45 сент мебошад. дар ҷои панҷум Малайзия мебошад ки Малайзия на он қадар коркарди нефт дорад ва инро ба назар нагирифта нархи бензинашро гарон намекунад. нархи бензин I95 1 литраш 41 сент мебошад. дар ҷои чорум ин давлати Кувейт мебошад ки Кувейт яке аз арзонтарин давлатҳо дар дунё дар нархи бензин мебошад. кувейт яке аз бойтарини давлатҳои дунё ба ҳисоб меравад аз рӯи коркарди нефташ. кувейт дар ҷои панҷум аз рӯи хазинаи нефташ қарор дорад. 95% даромади ҳукуматаш аз рӯи нефташ мебошад. нархи бензин I95 1 литраш 35 сент мебошад. дар ҷои сеюм Эрон мебошад ки Эрон яке аз арзонтарин бензин дар дунё ба ҳисоб меравад ва хазинаи нефташ хеле бисёр мебошад. нархи бензин I95 1 литраш 34 сент мебошад. дар ҷои дуюм Саудския Арабия мебошад ки яъне Арабистони Саудӣ яке аз давлатҳое аст ки бензинаш дар давлати худаш ва дар дунё хеле арзон аст ва калонтарин экспорт дар рӯи дунё ба ҳисоб меравад. 75% даромади ҳукуматаш аз рӯи коркарди нефташ мебошад. нархи бензин I95 1 литраш 24 сент мебошад. дар ҷои якум Венесуэла мебошад ки Венесуэла арзонтарин бензинро дар рӯи дунё дорад ки дар давоми 17 сол нархи бензинаш гарон ҳам нашудааст ва дар баробари ин баъзе аз давлатҳо дар ин қадар сол нархи бензинашон 4 то 5% боло рафтааст ва дар Венесуэла гуфта мешавад ки тахминан ҳамаи шаҳрвандонашон аз худ мошин доранд. нархи бензин I95 1 литраш 01 сент мебошад ки тамоман бензин дар давлати Венесуэла қадр ва қимат надоранд. тамошобинон муҳтарам, инак да давлатеро номбар мекунем ки нархи бензин дар ин давлатҳо хеле гарон мебошад. дар ҷои даҳум Шветсия 1 литр бензин I95 $1.82 сент мебошад. дар ҷои нуҳум Франсия 1 литр бензин I95 $1.85 сент мебошад. дар ҷои ҳаштум Португалия 1 литр бензин I95 $1.86 сент мебошад. дар ҷои ҳафтум Израил 1 литр бензин I95 $1.86 сент мебошад. дар ҷои шашум Дания 1 литр бензин I95 $1.91 сент мебошад. дар ҷои панҷум Италия 1 литр бензин
ай 95 1 доллар و 93 سنت мебошад. дар ҷойи чорум Гретсия 1 литр бензин ай 95 1 доллар و 95 сент мебошад. дар ҷойи сеюм Нидерландия 1 литр бензин ай 95 1 доллар و 98 сент мебошад. дар ҷойи дуюм Норвегия 1 литр бензин ай 95 2 доллар و 7 сент мебошад. дар ҷойи якум Гонконг 1 литр бензин ай 95 2 доллар و 8 сент мебошад. нархи бензин ва газ масалан дар Тоҷикистон гирем 1 литр бензин ай 98 73 сент мебошад ва ай 95 69 сент мебошад, ай 92 66 сент мебошад. Солярка 1 литр солярка 64 сент мебошад ва 1 литр газ 41 сент мебошад. шумо дар канали Like TJK қарор доред. тамошобинони муҳтарам, умедворам видеои имрӯзаи мо барои шумо маъқул шида бошад. ҳатман барои пешрафти кори мо дар видеои мо баҳогузорӣ кунед, фикру ақидаҳои худатонро дар комментария нависед ва видеоро барои дӯстонатон дар имо одноклассик поделиса кунед, то видеоҳои ояндаи мо боз ҳам ҷолибу диданитар шавад. боқӣ монда дар паноҳи худо бошед. худованд нигаҳбонатон.